ассалому алейкум дӯстони азиз, хайри хуш шумо қарор доред дар канали Ислом қисса ва бо шумо ҳастам қадридин. имрӯз хостам қиссаи подшоҳ ва вазирҳоро бароятон пешкаш кунам. рӯзе рӯзигори подшоҳи сету аз вазирҳояшро назди худ хонду бар онҳо супориш дод. супориш ин буд ки ҳар яке аз вазирҳо як халта гирифта ба сӯи бӯстони қаср рафта аз беҳтарин ва тозатарин анвои меваҳо барояш биёрад ва ин корро ба дӯши касе во нагузоранд. вазирҳо ҳайратзада халтаҳоро гирифта ба сӯи бӯстон равон шуданд. вазири аввал саъй кард барои ризоии подшоҳ аз беҳтарин ва тозатарин анвои меваҳо барояш биёварад. вазири дуввум бо худ гуфт ман фикр намекунам подшоҳ бар ин меваҳо эҳтиёҷе дошта бошад ва шурӯъ кард ба ҷамъоварӣ. ҳар чӣ дар назараш омад ҷамъ кард бидуни аҳамият аз хуб ва нохубаш. аммо вазири саввум муътақид буд ки подшоҳ бар ин меваҳо эҳтиёҷе надорад, муҳим халтаро пурбинад ва халтаро пур аз баргҳо ва алафу чӯб кард. фардо подшоҳ ба сарбозҳо амр кард ки ин ҳар се вазирро ба яке аз зиндонҳои дур бурда алоҳида то 3 моҳ маҳкам кунад ва бар онҳо на об, на хӯрок ва на ғазое бидиҳанд. ҳамин тавр вазири аввал бо он меваҳои тару тозае ки дошт ин 3 моҳро сипарӣ намуду зинда монд. аммо вазири дуввум як бало карда бо азобу камбуди зиёд ин 3 моҳ сипарӣ намуду зинда монд, вале вазири саввум ҳалок шуд. бародарам, аз нафси худ бипурс мехоҳӣ кадом яке аз ин вазирҳо бошӣ? вазири аввал, дуввум ё саввум? ту дар ҳоли ҳозир дар бӯстони ин дунё ҳастӣ ва бароят ихтиёри комил дода шудааст ки аз кадом амалҳо халтаатро пур кунӣ. амалҳои солеҳ ва ё амалҳои нопок. фардо ки аллоҳ туро дар қабрат маҳкам кунад, дар он қабре ки тангу торик аст, чӣ чиз туро кӯмак мекунад? албатта амали солеҳ. расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд ки амалҳои инсон дар қабраш монанди марди нуронӣ пайдо мешавад. пас ману шумо бояд кӯшиш кунем то якдигарро бар амалҳои хайр тавсия диҳем. худовандо моро тавфиқ бидиҳ то дар амалҳои хайр собит қадам бошем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.